салом алейкум бачакои ховалин лайкор абзай бародар акай довуд ай ховалин омад я не бародар ай ховалин омад я телефони кана дошт болош суно телефони пач каш додум ака бачаи ховалин да чӣ гуфтани яка шаҳри бохтар бозори фаромон дукони 84 и бародар ай ховалин гугад гап надорум ака чӣ хеле магазин ака исмо чӣ хеле ака бачаҳо да чӣ гуфтани яка биям бигирана ина бачаҳои ховалин данғара кулоб сари хусор душанбе любой ҷои тоҷикистон бардоро доставка бепулай не бародар ай ховалин омад кадомтон бардор телефони алиши дошта бошен алиши дай пеш гам мезанад агар бихарен доставка 25 шаҳр нави вилояти хатлон бардоро бепулай доставка 25 шаҳр нави вилояти хатлон бепулай лайкор бзане падиса сакне падили сакне бачаҳои ховалин да чӣ гуфтани қоя сухан чӣ хеле телефон чӣ хеле магазин касмо я телефони кана дошти болош моди телефони пачка додам пачка ина бачаҳо телефони пачкатон доракоша шаҳри бухтар бозори фаромон дукони 84 бардору я 8 я 48 ина бачаҳои ховалин ба пеш лайкор абзане дар панаи худо бошен бардоро телефони кана танабутен болош мутен телефони пачка бигирен қарган бин бардоро шаҳри бухтар бозори фаромон дукони 84 дар панаи худо бошен ҳамин видеомо да падиса сакне лайкор абзане ки видео паша хел бардоро ай нарх нои телефоно бухабар шавад дар панаи худо бошен бачаҳо